устод, шумо ба ҳамон падару модароне ки шароит фароҳам медоранд барои фарзандашон, як камбудии ночиз ба мегӯяд ки ба ҷои тарбия кардани сабр кун, тоқат кун, хуб мешавад, хел хона биё, боз тарафи духтарашонро мегиранд. Чӣ гуфтанӣ ҳастед? ду намуди калонсолон, ду намуди пиронсолон мешаванд. Хоб, яке ба кӯдакӣ бармегарданд, дигаре хиратманд мешаванд. ба кӯдакӣ баргаштан таъсири манфӣ ҳам ба ҳамсари шумо, ҳам ба фарзанди шумо, ҳам ба набераи шумо, ҳам ба худи шахсияти онҳо мерасад. ин барои насиҳат нест, ин барои оне ки яъне дунболи духтарашон мегарданд ё ки духтарашонро ба ҷони худ қабул мекунанд. Гап дар бораи он нест. Гап дар бораи ҳанамун таъсире ки ҳамин гуна рафтор доранд. бефоида ҳастанд ина? Не, бигзор ҳаминро ба назар бигиранд, шахсияти худро бисозанд. Яъне калонсолон аз зумраи калонсолони кӯдак набошанд, аз зумраи калонсолони хиратманд бошанд. агар калонсоли хиратманд бошад, таҷрибаи зиндагии худаша, хатогии худаша ба фарзандаш, ба наберааш, ба дӯсташ, ба бале мисол меораду мегӯяд ки ин хатогие ки ман кардам шумо асл накунед. агар калонсоле ки ба кӯдак баргардад, ҳам зарар ба худаш мешавад, ҳам ба шахсони наздики худаш. барои ҳамин ба калонсолоне ки имрӯз моро мешунаванд, бигзор рафтори онҳо хиратмандона бошад. яъне таҷрибаи худашона ба дигарон, ба фарзанд, ба келин, ба нафари дигар, ҳамон келина мисли духтари худ қабул карда тарбия кунанд. бигзор тарбия кунанд. Дуруст. гӯш кунед, ҳамин пул мегӯм муҳим нест барои зиндагӣ. мард бояд фаҳмо бошад. лекин нигоҳи шумо пул ёки мард? ҳамин мард мегӯм зиндагӣ фаҳм бошад, пул муҳим нест. ман фикр мекунам ки пул набошад хушбахтӣ хеле аз ин хушбахтиро дар пул дидест. Одамост ки фикри шумо хушбахтиро дар пул мебинад. пул толистеста одаморо хушбахт кардеста. пул ҳеҷ вақт ба хушбахтии комил оварда намерасонад, барои оне ки идроки инсон дар ҳолати пул доштан хатогиро ба вуҷуд меорад. мо фикр мекунем ки пул асоси хушбахтӣ аст, лекин мо ба пул ҳеҷ вақт ҷон харида наметавонем. яъне лаҳзае ки омад, дигар пули шумо дигар масалан нақш надорад. бале шахсияти дигар нақш надорад. барои ҳамин яъне барои мурдан, яъне қаноатманд будан дар кора. баъзе нафароне ҳастанд ки медонанд ки 6 моҳ вақт доранд барои зинда мондан, медонанд ки 1 сол вақт доранд барои зинда мондан. онҳо пул надоранд, лекин хушбахтона ба ҳамон рӯзе ки шояд худованд барои онҳо насиб кардагӣ аст, хушбахтона ба ҳамон рӯз мерасанд, зиндагӣ мекунанд. лекин баъзе нафароне ки пули зиёд доранд, шабу рӯз хоб надоранд. яъне пас дар инҷа сухан дар бораи дарки пул меравад ки мо ҳанамун пула чӣ гуна дарк мекунем, яъне хушбахтиро дар пул чӣ гуна мебинем. яъне пул лозим аст ки талаботҳои воқеи рӯзгорро қонеъ кунад, лекин пул яъне асоси хушбахтӣ бошад, фикр мекунам ки хато аст.